хонандагони тоҷик дар 66-мин Олимпиадаи байналмилалии математика, ки аз 10 то 20 июли соли 2025 дар шаҳри Саншайн, кости иёлоти Квинсленди, Австралия баргузор гардид, номи Тоҷикистонро баланд бардошта, бо ифтихори баланд ба ватан баргаштанд. Олимпиадаи имсола бо иштироки рекордии 114 кишвар ва 600 довталаб аз саросари ҷаҳон баргузор гардида, хонандагони бо истеъдоди тоҷик маҳорати баланди илмии худро ба намоиш гузошта, Машрафҷон Иномов сазовори медали нуқра, Олимҷон Тухтаров сазовори медали нуқра, Меҳрубон Юсупов соҳиби мақоми ифтихорӣ гардиданд. Ин пирӯзии азим на танҳо муваффақияти фардии хонандагон аст, балки пирӯзии бузурги илмии аҳли маорифи кишвар мебошад. Далели қатъӣ аст, ки насли ҷавони тоҷик бо донишу истеъдоди худ метавонад дар арсаи байналмилалӣ рақобат кунад ва парчами кишвару дар қуллаҳои дониш баланд бардорад. Хонандагони ҷумҳурӣ иборат аз 6 нафар дар олимпиадаи мазкур иштирок намуда сазовори 2 медали нуқра ва 1 ҷои ифтихорӣ гардиданд. Дастоварди мазкур нишонаи шавқу рағбати хонандагон ба фанҳои табиӣ риёзӣ буда, далолат аз сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Зеро дастгириҳои муҳтарам ҷаноби олӣ ва ҳукумати мамлакат аст, ки хонандагон метавонанд дар чунин олимпиадаҳои сатҳии байналмилалӣ иштирок намоянд. Бояд гуфт, ки ин дастоварди шоёни таҳсин аз тасодуф нест. Раванди интихоби аъзои дастаи мунтахаби кишвар ҳанӯз моҳи феврали соли 2025 аз ҷониби Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо баргузор гардида буд. Пас аз интихоб аъзои дастаи мунтахаб давраи 2-ҳафтаинаи лагери омӯзиширо дар ҷумҳурии халқии Чин сипарӣ намуданд, то барои иштирок дар даври ниҳоии олимпиада бо омодагии комил раҳсипор гарданд. Дар олимпиадаи аз файни математика сазовори ҷои дуюм шудам. Ман кӯшиш мекунам, ки дар солҳои оянда сазовори ҷои якум шуда ва медали тиллои якуминро бар кишвари азизамон биёрам. натиҷае ки хонандаҳои мо махсусан Тухтаров, Олимҷон ва Иномов, Машрафҷон ки медали нуқраро ба даст оварда, ин таърихӣ мебошад. Тоҷикистон дар ин олимпиадаҳои ҷаҳонӣ шуруъ аз соли 2005 боз иштирок мекунад, ки имсол 21 маротиба иштирок кард ва то имрӯз ҳамагӣ тавониста буд 5 медали нуқраро ба даст биёрад ва имсол рекорд мебошад. як бора 2 медали нуқраи дига ба захираҳои ҷумҳурии Тоҷикистон замима шуд. ғолибони олимпиада имконият пайдо мекунанд, ки бе иштирок дар имтиҳонҳо ба беҳтарин донишгоҳҳои ҷаҳон дохил шаванд. ҳамчунин аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ғолибон ҳамасола дар маросими ҳавасмандсозӣ ва ҷоизасупории даври ҷумҳуриявӣ ва байналмилалии олимпиадаҳои фанӣ бо мукофотпулӣ дар ҳаҷми 5000 сомонӣ қадрдонӣ гардида, омӯзгорони онҳо бо 10,000 сомонӣ ва нишони аълочаи маориф ва илм сарфароз гардонида мешаванд. иштироки бо муваффақияти дастаи Тоҷикистон дар олимпиадаи имсола на танҳо нишонаи омодагии сатҳи баланди хонандагон, балки таҷассумгари сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумати кишвар ва заҳмати омӯзгорон мебошад.